вақтҳои охир ҳуҷумҳои иттилоотӣ аз ҷониби иғвогарон, ҷинояткорони дар хориҷи кишвар буда зиёдтар шуда истодааст ва онҳо мехоҳанд ки он бадбахтии соли 1992-ро ба тоҷикистон оранд, нотинҷӣ, нооромиҳоро ба вуҷуд оранд ва ба оқибатҳои вазнин кӯшиш мекунанд ки мардумро ҷалб кунанд. мо ҳеҷ вақт ба ин роҳ намедиҳем. мо кӯшиш ки мо ҳама он роҳу воситаҳоро андешида истодаем ки таъсиррасонии ифротии онҳо ба мафкураи мардум камтар шавад. касоне ки бо онҳо ҳамкорӣ доранд дар дохили мамлакат, дар берун, мо онҳоро муайян карда истодаем. фақат дар дохили мамлакат дар як моҳи охир қариб 10 нафар шаҳрвандони тоҷикистон ки дар ҳамкорӣ бо онҳо қарор доштанд ва маълумотҳои бардуруғ, иғвоангез бар зидди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба онҳо ирсол мекарданд, мо онҳоро муайян кардем, дастгир кардем, ба ҳабс гирифтем. дар оянда низ касе ки ба манфиати хоинони миллат кор мекунад, фаъолият мекунад, бар зидди манфиати мардуми тоҷикистон кор мебарад, фаъолият мебарад, мо онҳоро ошкор мекунем, ҳатман ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашем.